салом бародарон, шумо дар канали Бузург ТВ қарор доред. имрӯз ман тасмим гирифтам ки ба шумо бозиеро нишон диҳам ки яке аз бозиҳои бехтарини соли 2018 ва соли 2019 ба ҳисоб меравад. вақте ки шумо ин бозиро аз Google Play скачат мекунед, забони ин англисӣ аст ва шумо агар англисиро нафаҳмед метавонед ки забони инро русӣ кунед. ана мо русиро интихоб кардем ва уровень игры сложность ман эксперташро интихоб мекунам ва бояд шумо номи худро монед. гуфти якай ноёб ҳамаш ба қонуну қоидаша. ва стартови денги вақте ки шумо сар мекунед $700 доред ва шумо метавонед ки инро $10,000 кунед. бачаҳо як чизи дигарро қайд кардан мехоҳам ки шумо метавонед ки онлайн бо нафарони ношинос бо интернет бозӣ кунед ва через вайфай ҳам метавонед ки бозӣ кунед бо якчанд нафар. коди 192.143.1.2.77.ро зада якҷо бозӣ мекунед. ва ман ки худам танҳо ҳастам, худам танҳо бозӣ мекунам. новая игра. мо шаҳри Биг Десерро интихоб карда режими игроро классик мекунем. ва бояд мо интихоб кунем ки кӣ шудан мехоҳем. ман мент шудан мехоҳам. ва бояд ба худ як-ду чиз харидорӣ кунем. ва бачаҳо бозиро сар мекунем. бозиро ба реклама мекунем. метавонем ки сиёҳои онҳоро гирем. як бори дигар ба шумо нишон медиҳам. Ба реклама. хайр бародарон, то видеои оянда соҳу саломат бошед.